Бародари азиз, ин мардуме ки тамошо доранд, дар бораи бозӣ чӣ гуфтанд? Хеле ҷураш мешин, ака, дар ҷои хуб истифода барӣ, худо насиб кунад, саломат бошед. Салом алейкум, ака, шумо нахӯб? Ай киҷо омади, ака? Вахш. Вахш ай киҷош? Савхози Вахш. Ира ки бур кардаги, ака? Хатиш занг зада метавонӣ, агар метавонӣ? Хуб, ака, чӣ ном дора бародар? Юнус. Чанд дона билет дошта, намедонам? Ира аслан намедонам, дута билет гирифтам, якша бозӣ кардам, як дигаша ҳоли. Занг зад, ки мошин бур кардам, бовар кардӣ ба? Ака, сурат шароит кард. И кадомиш буд? Отам дамеспорум, гуфт, падарка мекунам. Ҳамин буд? Гап нест, зинда бошӣ. Ба чӣ ба падара наовардӣ? Омад, ӯ чира мошин ҳамин хайротиш кан, документник чиш. Хафои документҳо шудест, а? Гап нест, зинда бошӣ. Бо ай пеш мешид, як дуоша мекунем, бо хуб мешид. Худа дар бораи бозиҳои мо маълумот доштӣ, мешинохтӣ, ака, тамошо мекардӣ? Медонистам, чӣ кардагӣ. Мешинохтӣ мо? Тамошо бисёр кардагӣ нестам, мақсад ҳам тараф кардам ва Худам хеле бозиҳо бовар мекард, намекардӣ? Ака, бовар. Худам, ака, сешка ки ай занг зада бес шама одама ки рафтем, сихел. Баъд пауза карда чӣ кунам. Салом алейкум, ака, сози хуби, саломатиёт хуба? Раҳмат, раҳмат, бародар. Хуб, ака, неме ака мега, мешиносумуд, мешиносиш? Гап не, зинда бошӣ. Хуб, бародари азиз, чӣ бурд кардагай мо? Тойота Карола айдра. Мошин куҷо мерава, ака? Чанд мора билет мегири, бародар? Ин мусафеди ҳоҷӣ кани, падаркаш мекунам гуфти, куҷо рафт? Падарка ӯ номбургирӣ рафт, патиаму шогирди дозӣ. Гап не, зинда. Бора документ пакмент чӣ мекунем, баъд мерем барои пропискаи ҳамиҷи шаҳра, ябора номроша мегирам, баъд мерам. Беҳтарин. Хуб, бародар, ин мардуме ки тамошо доранд, чӣ гуфтани, ака, дар бораи бозӣ? Чӣ гапа, чӣ кора? Мардума мегӯм, ки ҳамин мардак на самом деле бозии реальный будааст. Ҳа, имрӯз навбати мо, гапо навбати мо меша. Ин ай дигар бозиҳо мо билет дорем, ай бози Файздинам ни, ай бози Худутам ни, 51. Хай, бо навбати бо як кас дига мешава, иншоалло, бо занав не ки ҳами задагии имрӯзаи мо розӣ бошанд. Гап нест, ака, иншоалло ки. Алло, ака, хай, ба фикрам, таксисти чӣ ки ғамот наметем, худо насибат куна, ака. Хуб, инай бародарода меспорем, саломат бош. Хуб, ака, мошин чӣ хела? Ягон камбудӣ нест, ягон шикоят нест? Мебарӣ, дар рӯзои хуб истифода барӣ, дар хема бора ба дуогӯ бош. Салом алейкум, ака, сози.